ман маъюби гурӯҳи дуюм ҳастам ва ҳамин комиссие ки аз тарафи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ миёни маъюбон гузаронда шуд, бисёр як комиссияи гӯем ба таври вазмин буд ва қисмати зиёди маъюбоне ки дар гурӯҳи сеюм буданд, бесабаб ва ғайр аз ин бисёр тағодорҳо ба ҳамин гурӯҳи маъюбӣ соҳиб шуда буданд. ин гузаштани ин комиссия айни муддао буд ва мо ҳам дар қатори ҳамин гӯё ба рӯйхати сиёҳи ҳамин комиссия афтода будем ва як ду моҳ аз ҳамин нафақа маҳрум шуда будем ва бисёр бо як кӯшишу талошҳо ва сарфи ниҳоят зиёди хеле маблағҳо боз дубора барқарор шудем ба ҳамин гурӯҳи маъюбии дуюм ва ин бисёр як роҳи хуб буд ки масалан бисёре аз он тағадорҳо ва он одамоне ки шиносиҳои масалан зиёд доштанд ва бе ягон асос ва бе ягон далел масалан ба ҳамин маъюбии гурӯҳи сеюмро дошта буданд, инҳо аз ҳамин чиз хориҷ шуданд ва ин бисёр як чизи масалан хуб буд. ғайр аз ин бисёре аз масалан маъюбоне ҳам дар ин байн буданд ки масалан бесабаб аз ин гурӯҳи маъюбӣ хориҷ шуданд ва онҳо аз надоштани маблағу дигар танқисиҳои рӯзгор натавонистанд дубора барқарор кунанд. инчунин мо аз ин бисёри одамони ҳатто мансабдорро ҳам масалан мушоҳида кардем ки ба масалан сабабҳои ночизе чунин масалан ба гурӯҳҳои маъюбӣ худро дохил карданд ва манфиати муфтро ҳар моҳ мегирифтанд ва ин масалан ба ҳамин хотир гуфтанем ки ин комиссияҳо ки сирф бояд бо манфиати мардум бошанд, чунин хизматҳо ва чунин масалан тадқиқотҳоро ва инчунин дар байни маъюбони масалан гузаронанд. дар минтақаи Кӯлоб зиёда аз 27,000 маъюбон дар қайд гирифта шудааст. чӣ кале ки мо иттилоъ дорем, бигем ки як арафаи солимгардонӣ маъюбон давом дорад. чӣ қадар маъюб масалан аз нафақа боз дошта шудааст дар ҳамин мавсим? طبق فرمان سه طرفه که از 1/2014 به امضا رسید، سالمگردانی معیوبان گروه‌های دوم و سوم برگزار گردید که در آنها زیاده از 13,000 معیوب بازداشت کرده شد و از آنها 1256 نفرشون بازداشت کرده شدند در که سالمگردانیشون برقرار شده است. از حالا در منطقه سالمگردانی ادامه دارد.